Салом духтаро, созер назарин саломати хуба ина бисёриё итальянка прислабдан нигоҳ кунанд я намуд итальянкаи фасон омадагиай хостум шумо дар нишонити марамад барои туҳфа мегирен барои хутон мегирен роҳата итальянка баъд сангира бинен чӣ хушрӯ задагиай сангои фасони сваровски шишагӣ нархшон 180 сомон донада оптовӣ бо арзон мешавад духтаро то охира тамошо кунед гулои фасон бисёрай ҳозир нишонтон метавонам нигоҳ кунед ира бинен чӣ гули хушрӯая ина аҷоибот рангшам худшам и цветша бубинен духтаро чӣ фасончаян ва ира бинен ҳамаи ҳамино итальянкаи тамошо бино беҳад хушрӯмана ина диден аҷоиб сиёшам инаи цветошам ишам бинен чӣ фасон ҳамаи ҳамино итальянкаи духтаро успед кунен заказ кунен даррава как доставкатон мекунанд анаи цвета бинен чӣ фасончаяй мана иша бинен бо бардови ина сангоша диден чӣ задагиай духтаро марамад инаиам беҳад гули хушрӯ гули фасон иша хушрӯай хулас иша мана беҳтарин модело 180 сомонӣ итальянкои фасон оптовиш бо арзон мешава ина кассе оптови мегира духтаро успед кунен ина диден чӣ хушрӯчай оптови бо арзон мешава ҳамин ранг хушрӯй аст ки духтаро барои модаро ана ишам хушрӯай хулас беҳтарин моделако пешниҳоди шумо шудагиай аз итальянко мана гила бинен ранга бинен духтаро иша фасон беҳтарин моделакои хушрӯи итальянка омадагиай ина ёям итальянкаи духтаро нигоҳ кунен чӣ хушрӯан гулшам мана чанд тара светкай ҳоз дига цветошам ма шумо дар нишон метам боварӣ дорам ки маҳқултон мешава ира бинен охе мана анам гил бо чӣ фасон ина инош бо гулш майдатарай аҳамиятен духтаро ина цветша бинен ҳамино ҳамаш итальянкаи духтарако марамад иша фасон итальянкои хушрӯ ина сиёгӯен сиёшам ҳастай итальянка чӣ хелеай гуфта бисёр мепурсанд пахтаги тоза беҳад мулоим беҳад форам вая ҳавора хушрӯ ба ҳазур мегзарона сабукак шушта мепушед анам хеле материалаи итальянка духтаро гирифтагӣ пушаймон намешава марамад инамучам ҳастай аз ино ма шумо да доингша видео карда будам да ётон ҳастай ана ҳозир боша бо ҳозир ки ҳама итальянка хардестай хостум навори итальянка пешниҳодтон кунам мана ёра бинен диден итальянкаяй ишам манаи ношам хулас беҳтарин анамхе гулакои фасон ҳамин тараф ҳамаш итальянкаяй духтаро диден аҷоибот гули фасон аҷоибот гули хушрӯи итальянка ҳозир пешниҳоди шумо шид мана бинен ҳамаш фасонан диден духтаро ва рақамашон ҳастай дар рӯи экран тамошо бино бинависен даррава как доставкатон мекунанд интихоб кунед ина бинен аҷоиб хушрӯ ҳамаш фасон